روز بخیر بینندگان عزیز، سرخط رویدادهاست. پیشنهاد شما از استودیوی مرکزی رادیو زودی در دقیقه بعدی در برابر دیگر موضوعها از پیامد ترمای بی‌سابقه در روز دوشنبه چنوق میگوییم. مراجعه کنسولگری تاجیکستان در قزاقستان به شهروندان کشور. مرکز ضد تبعیض مموریال از سازمان ملل خواست به قضیه بدخشان رسیدگی کند. بازداشت دو زن توجیک، یکی در اوکراین و دیگری در قزان، با اتهام عضویت در گروه تروریستی. خبرهای دیگر آن است داریم. کمیته ҳолатҳои фавқулода хабар медиҳад ки дар шабона рӯзи гузашта кормандони наҷот ҳамроҳ бо хадамоти рӯи ширкати АРС дар роҳи душанбе варзо 20 ронанда ва мусофирони мошинҳои дар миёни тармамондаро ба макони бехатар интиқол доданд. дирӯз дар километри 65 шоҳроҳи душанбе чаноқ тармае фаромадааст ки дар ин масир собиқа надоштааст. баландии он 10 метр ва паҳноияш зиёда аз 600 метр будааст. ширкати АРС мегӯяд барои тоза кардани тарма ба ин минтақа ба таври фаврӣ 6 техникаи пуриқтидор сафарбар шуданд. ҳамчунин дар ҷойҳои лағзиши тарма барои таъмини амнияти аҳолӣ аз ҳисоби кормандони БДА постгоҳҳо ташкил гардиданд. роҳи душанбе чаноқ ки пойтахтро бо шимоли кишвар мепайвандад аз рӯзи 16 январ баста буд. ҳоло танҳо ҳаракат аз самти хуҷанд ба душанбе оғоз гардидааст. обҳавошиносон қаблан ҳушдор доданд ки ҳавои барфӣ то чанд рӯзи дигар идома хоҳад кард. консулгари тоҷикистон дар шаҳри алматои қазоқистон бо нашри як муроҷиатнома аз тоҷикони бурунмарзӣ ва шаҳрвандони тоҷикистон ки дар ин шаҳр кору таҳсил мекунанд хоҳиш кардааст ки оиди бедарак ва ё дастгир шудани тоҷикон дар ин кишвар маълумот доранд хабар бидиҳанд. ҳамчунин дар эълон омадааст зодагони тоҷикистон метавонанд дар робита ба ҳаводиси ахири қазоқистон ба телефонҳои боварии консулгарии генералӣ муроҷиат кунанд. дар ҳамин ҳол ба гуфтаи мақомоти тоҷик то ҳол оиди зарардидани шаҳрвандони тоҷикистон дар бетартибиҳои ҳафтаи гузаштаи қазоқистон маълумоте нарасидааст. қазоқистон баъди русия кишвари дуввуме аст ки тоҷикон бештар ба муҳоҷирати корӣ мераванд. дар зимн парвозҳо байни тоҷикистону қазоқистон баъди як ҳафтаи таъхир аз сар гирифта мешаванд. ширкати Somon Air гуфт ки парвоз аз душанбе ба Алмато тибқи ҷадвал рӯзи 19 январ дар назар мебошад. як созмони ҳомии ҳуқуқ аз ниҳодҳои созмони милали муттаҳид хостааст ки ба вазъи сокинон дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон таваҷҷӯҳ кунанд. ин вилоят моҳи ноябри соли 2021 шоҳиди эътирози 4 рӯза буд. мақомот мегӯянд тафтиши ҳодиса идома дорад. намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ аз таҳқиқи ба гуфтаашон якҷониба нигаронанд. Anti-Discrimination Center Memorial қароргоҳаш дар Брюссел охири ҳафтаи гузашта дар баёния гуфт ақалияти қавмӣ ва мазҳабии помириҳо пас аз эътирози моҳи ноябр даврони душвореро паси сар мекунанд. созмон набудани интернету алоқаи мобилӣ ва ҳузури афзояндаи низомиёнро дар минтақа номбар кардааст. мақомоти тоҷикистон бояд ҳарчи зуд алоқаи мобилиро барқарор карда дар тамоми минтақаҳои Бадахшон дастрасии босифати интернетро таъмин кунанд. бояд миёни мақомот ва мардум гуфтушунид шуда тафтишот шаффоф ва саривақтии мавридҳои марги одамон дар ҷараёни амалиёти низомӣ ва эътирозот таъмин гардад, омадааст дар баёнияи созмон. вокуниши мақомоти тоҷикистон ба ин изҳорот сурат нагирифтааст. дар фурудгоҳи шаҳри Одессаи Украина як зани 32-солаи тоҷикро бо иттиҳоми узвият дар гурӯҳи террористӣ боздошт карданд. ҳангоми тафтиши шиносномаи зан маълум шудааст ки исми ӯ дар рӯйхати ҷустуҷӯи Интерпол қарор дорад. хадамоти давлатии марзбонии Украина исми боздоштшударо зикр накардааст. ӯро ба кормандони полиси миллӣ супурданд ва масъалаи истирдодаш дар ҳоли баррасӣ мебошад. ҳамин тавр ҳафтаи гузашта як зани 43-солаи тоҷикистониро дар шаҳри қазони вилояти Татаристони Русия бо иттиҳоми таблиғи гурӯҳи террористӣ ва ҷалби аъзоён ба гурӯҳ боздошт намуданд. ин зан ки дар Қазон ба сар мебурд бар асоси дархости мақомоти Тоҷикистон дастгир гардидааст. рӯзи 14 январ тибқи ҳукми додгоҳи шаҳри Қазон ӯ барои як моҳ ба ҳабс гирифта шуд. ба эҳтимоли ғолиб ин зан низ ба Тоҷикистон истирдод шуда дар ватан ба ӯ аз 12 то 20 соли зиндон таҳдид мекунад.
шумо сархатти рӯйдодҳоро тамошо доред. Бо ишора ба пандемияи коронавирус, чин фурӯши билет барои тамошои бозиҳои олимпии Пекинро мутаваққиф кард. Бозиҳои зимистонаи олимпӣ дар пойтахти Чин 4 феврал ифтитоҳ меёбанд ва тибқи барнома масъулони бозиҳои олимпӣ гурӯҳи мунтахаби бинандагон ба тамошои бозиҳо даъват шуда бар пояи дастурҳои ҷилавгирӣ аз сирояти бемории COVID-19 мусобиқаҳоро пайгирӣ мекунад. Қаблан Чин эълон кард ки ҳаводорони бозиҳои олимпӣ аз кишварҳои дигар имкон нахоҳанд дошт ки ба Пекин омада олимпиадаро тамошо кунанд. Варзишгарон ва мураббиён бояд тибқи дастури зидди коронавирус амал намоянд. 15 январ дар Чин аввалин ҳодисаи гирифторӣ бо нави омикрони коронавирус ташхис шуд. дар вилояти ҷанубии урузгони Афғонистон толибон ба мардон дастур доданд ки қайчӣ кардани ришашонро баст кунанд ва ба ҷои кор бо сала оянд. дар моҳи августи соли гузашта вақте толибон Афғонистонро таҳти тасарруф дароварданд, онҳо бо ҳадафи дарёфти эътирофи байналмилалӣ исрор меварзиданд ки аз ифрот даст кашида роҳи мӯътадилро пеш мегиранд. аммо бисёре аз ҳомиёни ҳуқуқ бо ишора ба расонаҳои маҳаллии афғон мегӯянд сухани толибон як, вале амалашон дигар аст. 16 январ дар як ҷамъомад мавлавӣ Таиб Толиби баландпоя дар вилояти Урузгон гуфтааст ки мардум мехоҳад бар пояи шариати исломӣ зиндагӣ кунад. ӯ гуфтааст тамоми кормандон бояд сиёсати амурати исломии Афғонистонро ки тибқи шариати исломӣ асос ёфтааст дарк кунанд. ӯ афзудааст ки тамоми кормандон бояд аз қайчӣ кардани ришашон даст кашида сала дар сар. аз охири моҳи ҷорӣ дар шаҳри Душанбе хатсари нави автобусҳои рақами 55 амалӣ хоҳад шуд. дар ин масир ки аз дарвозаи ҷанубӣ то боғи Локомотивро дар бар мегирад, то кунун танҳо микроавтобусҳо мусофир мекашонданд. автобусҳои нави тамғаи Акя мисли пешин аз 8 кӯча ҳаракат хоҳанд кард. шаҳрдорӣ таъкид намудааст, пардохти роҳгиро ғайринақдӣ бода бо корти нақлиёт сурат мегирад. гуфта мешавад, автобусҳои истеҳсоли муштараки Тоҷикистону Туркия барои 64 мусофир пешбинӣ шуда аз нигоҳи суръат ва ҳаракат дар кӯчаҳои начандон васеъ бартарӣ доранд. зимнан то чанд соли пеш аксари кӯли автобусҳои мусофирбар дар Тоҷикистон сохти русӣ буданд ва мақомот дар гузашта тибқи одат аз замони шӯравии пешин ба харидори танҳо автобусҳои Русия авлавият медоданд. додгоҳи нояб Бобоҷон Ғафуров баҳси соҳибкорзанони Исфара бо нозирони гумрукро ба анҷом расонд. бештар аз 3 моҳ ба ин су тақрибан 4000 кило биринҷи Қурбонхон Охонова ва нақлиёти боркаши спринтер ки ба Нигора Раҳимова тааллуқ дорад, бо гумони интиқоли қочоқ аз Қирғизистон дар таваққуфгоҳи идораи гумруки вилояти Суд қарор дошт. тибқи иттилои дарёфтӣ додрас Маҳмадло Зиёзода бо судури як қарор кормандони гумрукро муваззаф кардааст ки биринҷро ба соҳибонаш баргардонад, зеро он маҳсулоти ватанӣ буд. Охонова ки дар ин мурофиа ширкат кардааст мегӯяд, ҳоло интизори ҳарчи зудтар гирифтани маҳсулоташон ҳастанд, чунки ба гуфтаи ӯ тӯли ин муддат бекор монд ва барои рӯзгузаронияш хеле азият кашид. Қурбонхон Охонова қаблан даъво карда буд ки чанд маъмури раёсати гумрук баъди боздоштӣ маҳсулоташ худи ӯро низ заданд. як масъули донишгоҳи миллии Тоҷикистонро барои гирифтани пора нахуст боздошт ва сипас авф карданд. дар ин бора аҷонсии мубориза бо фасод хабар медиҳад. ба қавли манбаъ сармутахассиси шуъбаи бахайтгирӣ ва низоми таҳсилоти кредитӣ бо истифодаи мақоми хидматиаш аз шаҳрванд А барои дохил намуданаш ба шуъбаи ғоибонаи факултаи ҳуқуқшиносии донишгоҳи миллӣ $2500 амрикоӣ талаб кардааст. корманди донишгоҳро баъди гирифтани ин миқдор пул дар ҷои ҳодиса боздошт намуданд. алайҳи дастгиршуда бо иттиҳоми қаллобӣ парванда оғоз гардиду бо тадбиқи қонуни авф қатъ карда шуд. бинандагони бениҳоят азиз, ҳоло бароятон дар бораи қурби асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон иттилоъ медиҳам. имрӯз 18 январ Бонки миллӣ $1 11 сомониву 30 дирам таъин кардааст, 1 евро 12 сомониву 89 дирам муқаррар шудааст. қурби рубли русӣ нисбати дирӯз боз ҳам поинтар рафта 147 сомониву 50 дирамро ташкил медиҳад. дӯстони хубам, 10 дақиқае ки дар ихтиёр доштем ба поён мерасад. ташаккур барои ҳамроҳӣ. бароятон рӯзи бобарор мехоҳам. худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳдор.